Бардорам ассалому алейкум, хуш омадед ба канали Эсим Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Имрӯз ба хоҳиши бисёри шумо гап мезанем дар бораи Мистер Бин, яъне Ровен Аткинсон. Дархосте ки мо подписчико кардан, яъне дар комментария пурсидан ки сетевой маркетинг чие? Ва дар ин видео гап мезанем сетевой маркетинг ягон намуд кор ё ки бизнес ё ки просто гавно. Ма корира мегӯям ки дар сари худам реална гузаштагие ва дар охир шумо худтон хулоса барорен. Мумкин дар байни шумо одамое бошад ки дар ҳамин соҳа кор мекарда бошад, мумкин шумо кор карданӣ бошед. Ма фақат шуморо мегӯям сихема ҳами чихелай ва дар охир хулосаша шумо худтон барорен ки стоит ай кор кардан ё ки не. Бардор, давоми ин видеоро метавонед дар канали Шарипов Live тамошо кунед. Ссилкаш дар описание аст. Бародора, ира номи аслиш бале Ровен Аткинсон, Мистер Бин нест. Мистер Бин яке ай ролҳое ҳастае ки Ровен Аткинсон дар ҳамин филм бозӣ кардагие дар роли Мистер Бин ва дар ҷаҳон ҳамчун Мистер Бин машҳур шудагие. Номи аслии пурраи ӯ аст Ровен Себастьян Аткинсон ва Ровен Аткинсон 6 январи соли 1955 ба дунё омадагие. Таваллудшудагие дар Великобритания ва гражданствош ҳам Великобритания. Профессияш актёр, нависанда ва продюсер. Компания ҳастае ки шумо дар бозиҳо ва ягон намуд ҷангҳо ставка мекунед ва агар угадат карден бурд мекунед. Ссилкаш барои гузаштан дар ҳамон бозиҳо комментария закрепит кардагие. Карьераша сар кардагие, яъне ки ҳамин кори худша дар соҳаи санъат дар соли 1979. Сатҳи оилавиш аз соли 1990 то соли 2015 Ровен Аткинсон хонадор буд бо занаки гримёрша, яъне ки одамое ки дар студио гримироват мекунанд, масалан актёрора саррӯшона соз мекунанд. То соли 2015 бо ҳамон хонадор буд. Санетри сестри туишона ё ду бор қайд гирифтагия, як бор пинҳонӣ дар ресторани Русская чайна. Як ҳафта айбайн мегзарад дар яке аз ресторанҳои Нью-Йорк зал арендоват мекунанд барои 80 одам ва бо як бор дига туишона ҷашн мегиранд. Ва Ровен аи зани худаш ду фарзанд дорад, писар ва духтар. Писараш Бен, а духтараш боша Лили. Мистер Бин ай соли, яъне ки Ровен Аткинсон ай соли 2014 аднашинӣ дорад бо Луизой Форд, ки дар моҳи декабри соли 2017 сеюм фарзанди ӯро барои ӯ ба дунё овардагие. Вале бардора, кайф фаҳмидед, на? То соли 2015 қатъии зани якумаш буд, яъне ки 2014 аллакай қатъӣ буд, яъне қатъиу будандам и қатъӣ гап мезадагӣ буда. Ровен Аткинсон карьераи худша дар ҷоддаи актёрӣ сар кардагие соли 1978, ки дар вақт ӯ шид баранда, сценарист ва актёри асосии радиошоуи The Аткинсон. Соли 1990 сериали Мистер Бин, ки бо ҳамин серия одамо Ровен Аткинсонро мешиносанд, сар кардагие ва ба як гуфтае ки ба дар як серия ҳами 20 миллион мухлиса дар пеш телевизор ҷалб кардагие. Дар ин сериал Мистер Бин бозӣ кардагие аз соли 1990 то соли 1995 ва баъдан дар эпизодҳои алоҳидаш аз соли 2007 то соли 2015. Аз соли 1997 баромадагие филми Калон, яъне ки сериал не Калон якҷоя Мистер Бин. Дар соли 2007 Мистер Бин дар отдих. Бардора, бисёриҳо мумкин фикр кунанд ки агар отдельни кинои Мистер Бин нада бошанд, фикр кунанд ки мумкин Мистер Бин ҳамин киноиро дорад ки дар оҷа номаш Мистер Бин, яъне дар роли Мистер Бин бозӣ кардагие. Не бардоро, ӯ беҳад дига кинои бисёрам дорад. Кинои бардоро бо номи русишон: Консервированная смех, Не 9-часовые новости, Мёртвое время, Никогда не говори никогда, Чёрная гадюка, Свидание Денниса Дженнингса, Долговязы, Ведьмы, Мистер Бин, Горячая голова 2, 4 свадьбы и одни похороны, Король Лев, Тонкая голубая линия, Мистер Бин, Доктор Кто и Проклятие смертельной смерти, Все возможно, детка, Крысиные бега, Мистер Бин, анимационная серия. Як сериали ҳастай бардор, мультфильми, Агент Джонни Инглиш, Реальная любовь, Человек-паучник, Молчи в тряпочку, Мистер Бин на отдыхе, Агент Джонни Инглиш, перезагрузка, Мегре, Агент Джонни Инглиш С. Ва бародаро, ғайр аз ролҳо дар киноҳо ӯ бозӣ кардагие бо дар саҳнаҳои театрӣ. ва фикр мекунам ки иш муҳим нест гуфтанаш. Ровен Аткинсон дар оилаи Эрик Аткинсон ба дунё омадагие, ки одам буд фермер ва директори компанияи Эли Мэй Бембридж. Ровен се бародари калон дорад худашда ва яктаи ӯ дар хурдсолиш ба ҳалокат мерасад. Пол.
адатаи дигаш боша Родни и Руперт. Соли 1975 Ровен Аткинсон хатм кардагияи Ньюкаслский университета ки дар уҷа меомӯхт электротехникара ва хатм мекуна иҷара бо степени магистр электротехника. Бинем бародаро бо ихтисос кияй дар натиҷа боша кишид. Дар бораи мошинош боша чӣ хеле ки дар серияи Mr. Bean нигоҳ мекунем, як лимони свети мошини на он қадар сериёз дора. Неки бародаро дар ҳаёти аслӣ Mr. Bean гарени мошина нағз мебина ва коллексияи мошинои бисёр дора. Ҳатто ӯ дар телепрограммаҳое ки дар бораи мошино гап мезананд иштирок кардагиаст. Телепрограмма ном дорад Top Car. дар эпизоди 4 агар як кас бухоҳад метавонед тамошо кунед. Ва бародаро номбар мекунам яке ай мошинҳоеро ки ӯ дора. Aston Martin DB7, Aston Martin V8, Audi A8, Ford Falcon, Honda Civic, Honda NSX, McLaren F1 ва дар McLarenш Mr. Bean дубор аварӣ кардагиаст. Renault 5 Turbo, Mercedes-Benz W100, Jaguar Mark V2, Mercedes SLS ва ҳамчунин актёр дора права барои ҳай кардани грузовой мошино, яъне категорияи грузовико ва поезд, автопоезд точнее, метавонам мисоли метро, петро ҳамхел чизора ҳай кунам. Ва ба як гуфтае ки бародаро Mr. Bean ислома қабул кардагия баъди тамошо кардан як филме ки дар ҳамуҷа пайғамбара беҳурматӣ мекунанд. баъди ҳамун кино интереси бисёр дар ислом кардагия, мисол бо хабар шудагия ислом ки чӣ намуд динай ва дар натиҷа дини исломо қабул кардагия. Агар ба интернет бовар кунем, ба гуфтае ки состоянии ӯ $110 миллион ва ӯ ҳамчунин коллексионери мошиноне ки мошин бисёр дорад. Бародаро дар ҳамин ҷа барнома ба поён мерасад ва мегзарем ба салому паёмҳои шумо. Ҳусейн Гасанов салом ба бачаҳои Хурған, Исмоил Муҳсин салом ба бачаҳои Ёвон, Деҳаи Ширинбулок ва Тутак, айноми Ҳоҷи Абдулҳамид, Имена Бобои Достӣ салом, Муҳаммад Буриев салом ба Хубодиён, Андреев Про салом акай Муҳаммад ва салом ба мардуми Деҳаи Гулобод, айноми Зафар, Фирка Давлатзода салом ака Сози, алейкум салом шугр, М.А. салом алейкум ба шумо ака, акаҷон зинда бошӣ ва ба ҳама тоҷико, Пресс Тиҷики 2000 Хидм Охи Шарипов салом ба мулло Айкраснаармейс, Исматулло Саидзод салом ба бардорони ғарибам Салоҳиддин, Шамсиддин ва Аҳмад, саломи маро бирасон акай Муҳаммад, ман ҳамеша наворҳои туро интизор мешавам. Баҳодур Холбобоев салом ака, Хиткин якум просмотр, алейкум салом. Муҳаммад Тиҷики салом, Шерои нари тоҷик. Мирзоалӣ Ҳусейнов афанди да пакет шакар харида, баъд узбек дидаиш гуфтай қандай, афанди гуфтай не шакара, баъд узбек гуфтай нима, афанди гуфтай не дивнай прай. Мирзоалӣ Ҳусейнов я почо син я тоҷик я рус я қазоқ гуфтай ки я маймун дорум, касе ҳамира гапзанон карда бутона чанд қасуме ки буга метумаш. Баъди ҳафта айбайн мегзара, урус меяй ки ма як пакет мева харидам, додумаш хурд пучоқоша дарум пашапид. баъд қазоқ ҳам ҳамехе гуфтай. Баъд тоҷик гуфтай я пакет мева харидам, додумаш хурд пучоқоша дарум шапид. баъд маймун гуфтай чӣ дурӯғ мегӯӣ? Наоборот, ӯ хурд пучоқоша даруи ма шапид. Айноми Раҳмоналӣ Ҳусейнов. Фарух Ҳалимов муша призян ки чанд қадар сол умр мебинӣ? Гуфтай ай пишак вобастае. Фарик МС Афанди ба пеши як одам мегзара, одам мега ай хилат калон аст, салом наметӣ? ба Афанди мега через канали Эсим Шарипов салом рӯй мекунам. Умеҷон Табаров ду занак дар телефон 5 соат гап мезананд, баъд меган ки хай баъд ай пеш гап мезанем, ин гапи телефонӣ нест. 5 соат не 500 соат шумо мекардӣ браҷон бузург мешид. 707 909 короче номери телефона намехонем ша. Салом акай Шарипов ака, неки шеринари Афанди меравад дар роҳ ойнара мебина ва мегираш ки худша мебина, мега ака бахшиш ашиб кашидагия. Месуд Озил я бача оташа мега ма зам бигирам чӣ мешавам? Оташ мега миллионер мешавӣ агар ба шарте ки миллиардер бошӣ. Респект акай Муҳаммад, ҳамиҷа даем. Футбол онлайн Афанди қати ҷура шиштагия. ба ҷураи Афанди мега Афанди чӣ қазиқи? Мега занма хатия патсан қабидам. ба ҷураи Афанди мега ба фикрам ҳардаша киштия. Афанди мега не дара дарошон сахт шабидам. ӯ худшон хит кардан ки ма айво хафа шудагим. Бардор дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. Хайр то видеоҳои оянда.